ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. ҳар порчаи хоки ватани азизамон порае аз қалби мо ҳаст. ман ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як хизматгори ана ҳамин ватан ҳамеша тингиву оромии ватани азизамонро мехоҳам. дирӯз чӣ гап буд ва имрӯз хушбахтона ҳама тингу ором хуб аст. ва ба он нафароне ки захм бардоштанд, аз ҷониби худованд шифои комил дар моҳи шарифи рамазон хоҳонем, яъне ки барои ватани азизамон аз дунё гузаштанд. худованд раҳмату мағфиратшон кунад ва ба оилаашон сабри ҷамил хоҳонем. худованд ҳамеша аз ватани азизи мора тингу ором нигаҳ дорад. дар ин моҳи муборак ҳамеша дуогӯи якдигар бошем, ҳамеша ғамхори ватани миллат бошем, ҳамеша дар фикри ватану миллат бошем. барое ки ватан гуфтем, ин модарро дар назар дорем. яъне ки модарро чӣ қадар дӯст медорем, бояд ватани азизамонро сидқан дӯст дорем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ аллакай бисёриҳо дидан хушхабар, яъне ки ҳама тингу ором шуд. ин бегоҳ аллакай мисли дирӯза нест ва шукргузорӣ мекунем ва сипосгузорем аз он нафароне ки ҷони худро дар хатар гузоштанду ҳамаро тингу ором карданд. خداوند همیشه وطن عزیز ما تنگ و آرام و صبر و خرم باشد. صاحب این وطن، صاحب این وطن، صاحب این وطن، نه مهمانم از همه جای تاجیکستانم، از همه جای تاجیکستانم، من زرفشانی بدخشانم، من بدخشانی زرفشانم. این همه بند